бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд корҳои ободонии бунёдкорӣ бо маром идома дорад. дар ин радиф дар тамоми маҳаллаҳои шаҳр тадбирҳои ободонӣ, бунёди иншооти таъиноташ гуногун ва таъмини зиндагии шоистаи мардум бо василаи муҳайё намудани мавзеъҳои истироҳативу фароғатӣ роҳандозӣ гарда истояд. хусусияти корҳо дар хиёбони Раҳмон Набиев, корҳои тозакунии ду тарафи соҳили дарёи Сир, тароати нав бахшидан ба кӯчаи Исмоили Сомонӣ, кабудгузоркунии атрофи театри Камоли Хуҷандӣ аз тадбирҳои муҳими бунёдкорӣ дар ин самт арзёбӣ мешавад. насби шиори овезаҳои маъракаҳои муҳими сиёсиву фарҳангӣ, аз ҷумла интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, 700-солагии Хоҷа Камоли Хуҷандӣ ба ҳусни шаҳр фазои идона мебахшанд. гузашта аз ин, аз ҷониби кормандони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Хуҷанд ташкили як силсила чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ ва маъракаҳои ободонӣ ба зебову пуртароват гардидани шаҳри бостонии Хуҷанд мусоидат намуда истодааст. аз ҷумла зимни баргузории як семинар дар боғи Камоли Хуҷандӣ таҳти унвони табиати биҳиштосо заминаи асосии рушди сайёҳӣ бо иштироки масъулини мақомоти ҳифзи муҳити зист, сайёҳӣ, донишҷӯён ва ширкатҳои сайёҳӣ масъалаҳои рушди экологияи сайёҳӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. таъкид гардид ки Тоҷикистон бо табиати биҳиштосо, кӯҳҳои осмонбӯсу рудҳои беинтиҳо ва кӯлҳову чашмаҳои мусаффояш ҳамеша таваҷҷӯҳи оламиёнро ба худ ҷалб менамояд ва муаррифии онҳо ба сайёҳон имрӯз таваҷҷӯҳи боз ҳам бештарро тақозо менамояд. рӯду чашмаҳои обшавори Тоҷикистон на танҳо манбаи обҳои хуштаму покизаи ошомадинаанд, балки ҳар яке зеботарин падидаи табиатанд, ки бинандаро мафтун месозад. маҳз ҳаминҳоянд ки диққати сайёҳони ҷаҳонро ба худ ҷалб кардаанд. шӯҳрати мавзеъҳои дидании Тоҷикистон, хусусан бо шарофати обшору чашмасоронаш, манбаъҳои шифобахши обаш кайҳост дар байни сайёҳони ҷаҳон паҳн гардидааст. дарёи Сири шаҳри Хуҷанд низ аз мӯъҷизаи нотакрори табиат арзёбӣ гардида, барои ҳамешагӣ тозаву озода нигоҳ доштани он ва ҷалби сайёҳон ба ин зебогии шаҳр масъулияти шаҳрвандии моро тақозо менамояд. сипас дар доираи барномаи семинари номбурда аксияи соҳили тоза бо иштироки кормандони мақомоти ҳифзи муҳити зист, сохторҳои ободонӣ, кумитаи маҳаллии Раззоқ ва беш аз 30 нафар донишҷӯён баргузор гардида, соҳили дарёи Сир аз ҳама гуна партов ва алафҳои худрӯй тоза карда шуд. ин ҳама тадбирҳо имкон медиҳад ки шаҳри бостонии Хуҷанд ба яке аз бузургтарин шаҳрҳои сайёҳии Тоҷикистон мубаддал гардида, барои муаррифии бештари табиати нотакрор ва маконҳои таърихию фарҳангии миллати тоҷик ба сайёҳон заминаи мусоид хоҳад шуд.